Духтарчиш, духтарам сӯзондан. Ман духтарам ба нигоҳ кардам, ина баритон гуфтам, ман нагирифтам. Одам надорам, соҳиб надорам, ки мая нигоҳ кунам. Мегӯям, одам дар ҳол ки нигоҳ кунам. Ха, ха. Баъд ҳамн духтаракшон ягонҷошон насӯхта ё чи нашта? Сӯхтагӣ. Куҷош Буд. сӯхтааст? Ман динам, баъд ҳамон баъди духтарама гузаштан, бору кӯча куртоша биёрем, шӯем гуфтем. Баъд апем рафтагӣ буд, қати ду апем рафтагӣ буд, ду пучи кӯдакча, ду капечку. Сӯхтагӣ будааст? Сӯхтагӣ будааст. Ҳамин қадар вақте дар больница хобидан, ягон бор духтарша наовардан ки Як бибинад? карат овард духтарча, шақа зимистон буд. Дидак? Як карат, ҳамон баъди шаҳрна Душанбе як рӯз пас, 2 рӯз пасаш овардам. Хадиду уже духтарам вая ҷони худаш дар мекард, вая нами вай накард, нашинохтам, нигоҳам накард. Баъди вай ба дига наовардам. Духтар талаб кард, духтарчаша наовардам. Баъд ҳамунҷа ки овард духтаршона? Вай қайс хуштомонаш овард қати кампира. Ҳечи нагӯ ба хуштомона шумода? Не, яко худаша худат карӣ, худата худат карӣ, чӣ ба ҳами кора карӣ? Духтарам гуфт, ки ин гапа назанед, хола, гуфта гира кард. Ман худам накардем, духтартон кард, ман ҳами хел гуфта гира. Барои чӣ духтари, масалан, ҳамун қайсингулшон ин бадбинӣ мекардем? Барои чӣ хел? Барои хонаи, барои ҳавлӣ, барои чӣ. Барои ҳавлӣ ин гирифтанӣ буден? Мо хуштомона қайсингулаш бояд ҳамон ҳавлӣ отеш бишинад будаста. Ман аввал 30 000 қарз гирифтам, як рӯзаш ба 1,5 ҳазор пул мерад. Як рӯзи табобат шуда? Як рӯзи табобатиш ба 1,5 ҳазор пул мерад. Ҳар рӯзаш ба камаш ба барои хӯрдани хӯроки худамон, барои ҳами кор дуруш қариб як рӯз ба қариб 1800, 1700 пул мерад. Сих кардам: «Очаҷон, ман шумо ба нигоҳ мекардам, бояд нахо шумо ман ба нигоҳ кунед». Рӯзи гуфта гера мекард, ман буд мегуфт.